салом, як хабар. Миёни Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо арзиши зиёда 3 миллиарду 200 миллион доллар санадҳои навӣ ҳамкорӣ ба имзо расид. Аз ҷумла ширкати ҳавопаймои Сомон Эйр бо ширкати амрикои Боинг барои харидорӣ намудани 14 ҳавопаймои пешрафта қарордод бастааст. Инчунин Тоҷикистон бо ширкати Transparent Uz бо арзиши 32,5 миллион доллар созишнома бастааст. Ин ширкат ваъда додааст ки ба Тоҷикистон дар истифодаи дурусти захираҳои табиӣ кӯмак мекунад. Қарордоди дигар миёни мақомдорони Тоҷикистон бо ширкати Starlink бахши аз SpaceX ки хадамоти интернети моҳвораи пешниҳод менамояд ба имзо расидааст. Ба ширкати амрикои Coca-Cola ки чанд сол боз дар Тоҷикистон фаъолият дорад, боз 9 миллион доллари дигар сармоягузорӣ хоҳад шуд. Ин маблағ барои густариши фаъолияти корхонаи Душанбе истифода бурда мешавад. Аз Мобайл Миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20,000 сомонӣ бурд карда мешавад. Бо 3,5 сомонӣ агар рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав, Мобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. Хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.